Салом дӯстон, дар футболи калон муҳимтарин рӯйдодҳои сол иттифоқ афтоданд. Фақат финал боқӣ мондааст ки барои баргузории онҳо фурсат аст. Аз ин хотир мо каме истироҳат кардем. Имкон даст дод ки ба Тоҷикистон омада як андоза роҳат кунем. Барои ҳамаи шумо ҳам ҳаминро орзу мекунам ки дар ватан бошед. Ободу осоишта, беғаму бедар ва албатта бо футболи калон. Имрӯз мо бармегардем ва хабарҳои муҳимро пешниҳоди шумо мекунем. Барои беҳтар шудани кор ба канал лайку подписатсия ва пахш кардани зангула аз ҳар яки шумо муҳим мебошад. Ба зангулачаам зер кунед то ин ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, футболи аврупоӣ давом дорад. Дар ин рӯзҳои истироҳатӣ ду бозии бузург мегузарад. Дар Энфилд Ливерпул дастаи Тоттенхемро пешвоз мегирад. Ба ҳардуи клубҳо танҳо ғалаба лозим аст. Дар Испания дербии мадридӣ мегузарад. Реали қаҳрамон ба меҳмони Атлетико меравад ки то ҳол барои баромадан ба Лигаи Чемпионон мубориза бурда истодааст. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бо наздик шудани мавсими трансферӣ хабарҳоам дар ин мавзӯъ бештар мешаванд. Яке аз чунин маълумотҳои муҳим ба бознигари дастаи Ювентус Федерико Бернардески тааллуқ дорад. Ӯ замони баъис яке аз беҳтаринҳо ва футболбози ояндадор аз дастаи Фиорентина ба Ювентус трансфер кард. мутаассифона барои худи ӯ дар Турин ин футболбоз мавқеъ пайдо карда натавонист. ӯ аз рӯзҳои аввали худ дар Турин гуфта буд ки барои ин даста омодааст ҷони худро диҳад. кӯшишҳо аз тарафи ин футболбоз буданд ва ҳатто мутахассисони соҳа чандин бор ишора карданд ки Бернардески аз ҳад зиёд кӯшиш ба харҷ медиҳад ва ин барои пешрафти ӯ дар Ювентус халал ворид мекунад. хулас, ӯ футболбози устувори ҳайати асосӣ нашуд. буданд бозиҳое ки дар онҳо Федерико аз худ маҳорат нишон дод, вале дар ниҳоят ӯ аз дурахш боз монд. акнун қарордоди ӯ бо дастаи шаҳри Турин ба анҷом мерасад. тобистони соли ҷорӣ Бернардески мехоҳад ба ҳайси агенти озод ба дастаи дигар равад. ӯ ба қароре омадааст ки шартномаи худро бо туриниҳо тамдид накунад. ду даста аз ҳозир пешниҳодҳои худро ба Федерико ҷиҳати ҳамкорӣ равон карданд. яке аз худи дохили Италия дастаи Латсио буда, дигараш бошад тими кишвари Туркия Галатасарай аст. интихобро худи Бернардески мекунад. ӯ бояд дарк намояд ки дар Туркия аз мадди назар дур мемонад ва шояд дар Лигаи Чемпионҳо кам бозӣ кунад. дар Латсио бошад таваҷҷӯҳи ома ба ӯ бештар хоҳад буд, вале аз ҷиҳати иқтисодӣ ин ба зарараш мешавад. римиё ба ӯ маблағи камтар аз оне ки дар Ювентус мегирифт пешниҳод карданд. ҳамагӣ 1.6 миллион евро дар як сол. дастаи Туркия бошад омодааст то дар як сол ба Федерико беш аз 2 миллион евро музди меҳнат диҳад. бисёриҳо бар он назар ҳастанд ки Ҷесси Лингард бояд дар дастаи Вест Хэм боқӣ мемонд ва ба Манчестер Юнайтед баргаштанаш иштибоҳ буд. агар ба дақиқаҳои бозии нимҳиматгари англис ва натиҷаҳояш дар мавсими ҷории Премер Лига таваҷҷӯҳ кунем, ба ҳамин андеша метавон розӣ шуд. дар Вест Хэм натиҷаҳояш ба маротиб беҳтар буданд. ӯ дар қатори футболбозоне ҳаст ки ҳамин тобистон шартномаашон ба анҷом мерасад. тибқи хабарҳо футболбози англис шартномаи навро бо манчестериҳо имзо намекунад. қаблан гуфта мешуд ки шояд омадани Тенхаг ба тасмими Лингард таъсиргузор шавад, аммо футболбози англис баъди агенти озод шуданаш аз сафи девҳои сурх меравад. омадани ягон Тенхаг андешаи ӯро тағйир нахоҳад дод. 4 даста омодагии худро барои ҷалби ин футболбоз баён карданд. пеш аз ҳама ин ПСЖ аст. дастаи шаҳри Париж бовар дорад ки Лингард дар маркази майдон метавонад ба яке аз лидерони асосӣ мубаддал шавад. ҳамчунин дастаи Милан ҳам мароқи хоса ба ин футболбоз дорад. гуфта мешавад ки худи Стефано Пиоли ҳавасманд аст ки Ҷессиро дар ҳайати дастаи худ бинад. ғайр аз ин Ювентус ҳам аз Италия дастае аст ки таваҷҷӯҳи хосаш ба Лингард дида мешавад. онҳо ба худ иҷозаи харидани бозингарони гаронарзишро надоранд. аз ин рӯ ба шикори агентҳои озод баромадаанд. аз дохили Англия бошад дастаи сарватмандтарин Ньюкасл мехоҳад дар ҷалби Лингард пешдастӣ кунад. борҳо ин футболбоз ишора кард ки ҷои ӯ АПЛ ҳаст ва ҳамин омил метавонад боиси он шавад ки аз мавсими навбатӣ Лингардро дар сафи Ньюкасл бинем. дастаи Ювентус ба он бозингарони маъруф зоҳир мекунад ки шартномаашон ё ҳамин тобистон ба анҷом мерасанд ва ё дар солҳои наздик. чунин футболбозонро метавон бо нархи арзонтар харидорӣ кард. яке аз чунин нафарон Кристиан Пулиш мебошад. муҳлати қарордоди ӯ бо Челси соли 2024 ба анҷом мерасад. ҳамин тобистон нархи футболбози амрикоӣ арзонтар хоҳад шуд. агар қаблан сухан дар бораи 35-40 миллион мерафт, ҳамин тобистон арзиши Пулишиш ба 25 миллион евро баробар мешавад. ӯ бо Челси шартномаашро тамдид накардааст ва
аз тарафи Челси ҳам айни ҳол ягон қадаме баъд ҷониби бозингари амрикоӣ дида намешавад. Ҳамин ҳолатро дастаи Ювентус истифода карда кӯшиши харидории ин футболбозро мекунад. Дар феҳристи бозингароне ки тобистон бояд ба сафи туриниҳо оянд, мавқеи хоссаи Пулишич дида мешавад. Ҳарчанд бештар дар ин рӯйхат агентони озод ҳастанд, барои Пулишич дастаи шаҳри Турин омодааст ки аз хазинаи худ 25 миллион ҷудо кунад. Ҳамин тобистон Пауло Дибала аз ҳайати Ювентус ба ҳайси агенти озод меравад. ҷои ӯро бо ягон бозингари дигар пур кардан лозим мешавад. Ба андешаи роҳбарияти биянкардинҳо Пулишич номзади арзанда мебошад. Агар Челси ба футболбози амрикоӣ иҷозаи рафтан бидиҳад, пас ғайр аз Ювентус дастаи дигар ҳам дар навбат хоҳанд истод. Дар чунин шароит ки Челси ба санксияҳо дучор шудааст, шояд нигоҳ доштани Пулишич бештар ба нафи кор шавад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Яке аз дастаҳои маъруфи футболи тоҷик давоми 3 мавсими охир Хатлон мебошад. Дастаи шаҳри Бохтар ҳам қабл аз ин бо номи Вахш яке аз клубҳои беҳтарини мамлакат буд, вале баъд аз иваз кардани ном аз нуқтаи назари бозӣ дар дастаи пойтахти вилояти Хатлон беҳбудиҳо дида мешаванд. Сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуллоев дар гузашта дарвозабони тими миллии кишвар тавонист як бозии хубро роҳандозӣ кунад. Ин дар ҳолест ки имконот ва зарфияти иқтидори Хатлон чеки истиқлол ҳатто ба Хуҷа намерасад. Сармураббии даста дили худро баъд аз рақобати даври панҷум бо дастаи Хуҷанд чунин баён кард: моро дастгирӣ намекунанд, ягон мукофотпурӣ нест. Бинед ки дастаи Хуҷанд дар ин мавсим он қадар муваффақ нест, вале новобаста ба бозиҳои ноком дар оғози мавсим клуб аз тарафи ҳукумати шаҳр ва дигар тарафҳо дастгирӣ шуда истодааст. Ба мо бошад ҳеҷ кас диққат намедиҳад. Мо аз 5 бозии аввали мавсим дар 3-аш ғалаба кардем ва дар садри ҷадвал қарор дорем. Аммо дар бораи ҳавасмандкунӣ ягон гапе нест. Ин албатта ба бозӣ ва ба рӯҳияи футболбозон таъсири бад хоҳад расонд, гуфт собиқ капитани тими миллии футболи Тоҷикистон ва сармураббии дастаи Хатлон. Проблема, бепулӣ, қарз, буҳрон. Мутаассифона ҳар боре ки мо дар бораи футболи тоҷик ҳарф мезанем, дарҳол ҳамин калимаҳои мудҳиш ба хотир меоянд. Мо дар дохили ҳар дастаи тоҷик мушкилиҳои ҷиддии молиявӣ дорем. Футболбозон ғайр аз бозингари профессионалӣ буданашон, ҳамчунин сантехник, электрик, савдогар ва дигарон ҳам ҳастанд. Албатта ба як мард чил ҳунар кам аст, вале касби асосӣ бояд ҳадди аққал шикамро сер кунад. суоле ба миён меояд ки чаро воқеан ҳам як вилояти хеле калони кишвар наметавонад дастаи ин минтақаро дастгирӣ кунад. ҳукумати шаҳри Бухтар, сухтурҳои вилоятӣ метавонад дар пешрафти даста саҳми бузург дошта бошанд. Барои қиёс дастаи Хуҷанд пайваста аз ҷониби ҳукумати шаҳри Хуҷанд раиси вилояти Сухт дастгирӣ мешавад. Дар садри ҷадвал қарор доштани Хатлон албатта муваққатан хоҳад буд. бо чунин душвориҳои молиявӣ ягон клуб ба муҳлати тӯлонӣ дар зинаҳои баланд мавқеашро нигоҳ намедорад. ин як думаш он ки Истиқлол баргашт ва зинаи якуми чемпионатро ба ҳеҷ кас доданӣ нест. ба ҳамин том дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.